асалому алейкум хонандагони азиз дарси имрӯзаи мо забони модарӣ хонандагони азиз дафтару қаламро гирифта ба назди оинаи нилгун наздиктар шинед барои гӯш кардани мавзӯи нав тайёр ҳастед ме офарин хонандагони азиз мавзӯи имрӯзаи мо мубтадо ва хабар мебошад мақсади дарси имрӯзаи мо маълумоти умумӣ дар бораи мубтадо ва хабар аз ҷумлаҳои додашуда ёфта тавонистани мубтадо ва хабар ривоҷ додани нутқи хаттӣ ва даҳонӣ нисбати забони модарӣ китобу китобхонӣ меҳрашон меафзоянд натиҷаҳои омӯзиш дар бораи мубтадо ва хабар маълумот дода метавонанд доир ба мубтадову хабар ҷумлаҳо тартиб дода метавонанд нисбати китобу китобхонӣ меҳрашон афзуд шиори дарси имрӯзаи мо агар хоҳӣ шудан хушнавис бинавису бинавису бинавис дар ҳақиқат хонандагони азиз касе ки бисёртар зеботар нависад албатта ҳусни хати ӯ бозам зеботар мешавад хонандагони азиз умуман аъзоҳои ҷумла ба ду гурӯҳ ҷудо мешавад якум сараъзоҳои ҷумла сараъзоҳои ҷумла инҳо мубтадо ва хабар мебошад аъзоҳои пайрав бошад инҳо пуркунанда муайянкунанда ва ҳол мебошад боз як бор такрор мекунам бо диққат гӯш кунед аъзоҳои ҷумла ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд якум сараъзоҳои ҷумла инҳо мубтадо ва хабар мебошанд аъзоҳои пайрав бошад пуркунанда муайянкунанда ва ҳол мебошад мо имрӯз бо шумоён дар бораи мубтадо ва хабар маълумот мегирем дар бораи аъзоҳои пайрави ҷумла бошад шумо дар синфҳои болоӣ маълумот мегиред инак баёни мавзӯи нав мубтадо чист мубтадо сараъзои ҷумлаест ки амал ҳолат ва ё аломати дар ҷумла ифода ёфта мефаҳмонад ва ба саволҳои ки киҳо чичиҳо ҷавоб мешавад боз як бор такрор мекунам бодиққат гӯш кунед ва аз худ кунед мубтадо сараъзои ҷумлаест ки амал ҳолат ва ё аломате дар ҷумла ифода ёфта мефаҳмонад ва ба саволҳои ки киҳо чи чиҳо ҷавоб мешавад хабар чист хабар сараъзои ҷумла буда амал ҳолат ва ё аломатеро мефаҳмонед ки ба мубтадо нигаронида шудааст хабар ба саволҳои чӣ кор мекунад чӣ шуд чӣ хел аст чӣ мешавад чист кист ва ғайраҳо ҷавоб мешавад боз як бор такрор мекунам хабар сараъзои ҷумла буда амал ҳолат ва ё аломатеро мефаҳмонад ки ба мубтадо нигаронида шудааст хабар ба саволҳои чӣ кор мекунад чӣ шуд чӣ хел аст чӣ мешавад чист кист ва ғайраҳо ҷавоб мешудааст хонандагони азиз биёед мо акнун дар бораи аломатҳои шартӣ мубтадо ва хабар маълумот мегирем аломати шартии мубтадо як хати рост будааст аҳамият диҳед аломати шартии мубтадо як хати рост мебошад яъне ба зери мубтадо мо як хати рост мекашидаем аломати шартии хабар ду хати рост мекашем яъне ба зери хабар ду хати рост мекашидаем биёед акнун машқи 234ро нигоҳ мекунем ва иҷро мекунем шумо субҳи офтобӣ ба нағмасароии паррандаҳо гӯш андозед ки шумо мубтадо мебошад бзери мубтадо як хати рост мекашем чӣкор кунед гӯш андозед хабар ба зери гӯш андозед чанд хати рост мекашидам бале ду хати рост мекашидаем яъне гӯш андозед ин хабар будааст шумо дафтарҳои синфиро гиреда умлаҳоро нависта гиред нависта гирифтед ме бале ҷумлаи дуюмро мехонам онҳо аз ҳавои гарм нағмасароӣ мекарданд такрор мекунам онҳо аз ҳавои гарм нағмасароӣ мекунанд киҳо онҳо мубтадо мебошад ба зери мубтадо бинед як хати рост кашидем чӣ кор мекунанд нағмасароӣ мекунанд ин хабар мебошад ба зери хабар яъне ба зери нағмасароӣ мекунанд ду хати рост кашидаем ин ҷумлаҳоро ҳам ба дафтаратон зебо карда беғалат нависед навишта гирифтед ме офарин мустаҳкам куни машқи 237 ро мебинем хонед ва мазмуни матнро гӯед нон муқаддас аст рӯзе ман аз саҳни мактаб мегузаштам талабагон машғули бозӣ буданд ногаҳон дар замин нонеро дидам ки хоколуд буд онро аз замин зуд бардошта ба чашм молидам вале якбора аз ақиб садои ханда баланд шуда маро ба ҳолати ногувор андохт магар ба бачаҳо муаллимон дар бораи қимати нон суханӣ нагуфтаанд чаро онҳо ханда кардаанд албатта ин рафторашон нисбат ба нон беҳурматист хонандагони азиз шумо ҳам ин матнро якбор хонда бароед хонда баромадед ме бале хонандагони азиз оё рафтори ин хонандагон дуруст аст албатта дуруст нест акнун супориши навбатиро иҷро кунед матнро нависед ҷумлаҳои якум дуюм панҷум шашумро таҳлил намоед ва гӯед ки кадом ҳиссаҳои нутқ мубтадо шуда омаданд боз як бор такрор мекунам матни болоиро мехонед ваменависед ҷумлаҳои якум дуюм панҷум шашумро таҳлил намоед ва гӯед ки кадом ҳиссаҳои нутқ мубтадо шуда омаданд навишта баромадед ми кадом ҳиссаҳои нутқ мубтадо шуда омадаанд албатта дуруст аст яъне исм мубтадо шуда омадааст шумо акнун ин ҷумлаҳоро менависед ва мубтадо хабарашро ёфта ба зери онҳо хат мекашед ҷанъбасти дарс мубтадо чист боз як бор такрор мекунам мубтадо чист хабар чист дар ҷумла ба зери мубтадо ва хабар чанд хат кашида мешавад бале умед дорам ки ҳамаи шумо ҷавобҳои дуруст ёфтед супориши хонагӣ машқи 241 ҷумлаҳои машқро нависед ва таҳлил намоед шумо ҷумлаҳое ки дар машқи 241 дода шудааст бо ҳусни хати зебо менависед ва мубтадо хабарашро ёфта ба зери онҳо хат мекашед бо ҳамин дарси имрӯзаи мо ба охир расид хайр то дарси оянда саломат бошед